дар ноҳияи ваҳдат 4 мактаб осеб дидагӣ аст, 2 мактаб корношоям гаштагӣ аст. мактаби деҳаи Истиқлол пурра корношоям гаштагӣ аст ки теъдоди хонандагонаш 60 нафар аст. мактаби деҳаи дараи чи аст, мактаби рақами 80 арбобдара. ин мактабам мактаби типи финӣ ҳаст, яъне чӯбӣ ҳаст, аммо дар ҳамин заминҷунбӣ зарар дидааст, як тарафа камтар чӣ шудааст, хам шудааст. бинобар ин дар он ҷо низ таълиму тадриса мо ғайри қобили қабул ҳисоб мекунем. ва 2 мактаби дигар каму беш тарқиш пайдо кардаанд, осеб дидагӣ ҳастанд. мо гурӯҳи коршиносони мо буданд, пурра нақшачорабинӣ кардем, сметаи материалҳои омода кардем ва шурӯъ аз ҳамин рӯз таъмири мактабҳои осеб дида шурӯъ мешавад. дар ҷои деҳаи Истиқлол ба деҳаи дигар кӯчонда мешавад. дар ҷои нав дирӯз ман бо муовини сарвазир муҳтарам Али Мардонов будам. қитъаи замин барои мактаб ҷудо карда шудааст. барои 640 нафар дар як баст мактаби типавой 2-3 ошона сохта мешавад. гузашта аз ин мо имрӯз аз ҳисоби ЮНИСЕФ хаймаҳои синф, хаймаҳои сайёр ба даст овардаем то саршавии то сохтмону ба анҷом супоридани мактаби деҳаи арбобдара бачаҳо дар палаткаҳо, дар ин синф палаткаҳо таҳсил мекунанд. он мактаба мо аз сари нав пурра месозем.